Ина бародаро, мармат BMW E39 сола 2000, мотора дунум дувануса бародаро. Ина мошина азон мекунем, хушбушо нигоҳ кунед. Яхте лайка мезанем бародаро, видео поделиться мекунем, чунки мошин дахта бошад аз мошин бозори шаҳри Хуҷанд. Дар комментарий менависед, мо ҳатман ба навор мегирем. Рафтем бародаро. Ҳолати баллону диска бародаро мармат. Техосмотр, утилизация, тонировка яксола. Ина олди салонаш чорта электропакет, мультирул, коробкаш автомат, салонаш кожаный салон бародаро. Монитор, пробега 359 ҳазор бародаро. Сиденош лифт. Яхтемияш шикастааст. Хайр, безион. Яхте дига выхлоп дидако. Яхте дига. А, яхте ин дига вайбе. YouTube мен. Ина бародаро, выхлопи мошин маромад. Ин рангошо бинед бародаро. Краскош. Аҷоиб. Афрои чӣ дако? Так, техосмотр, утилизация, тонировка яксола бародаро, нархша 85 ҳазор сомон тусиям, мошин боз савдо мешавад. Рақами телефон барои маълумот 92 808 92 92. Ина харидоро бошад, ба ин занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Марҳамат бародаро. Ина бародаро, марҳамат Hyundai Avanta. Сола 2016, мотораш 1.6. Мошин бензини холи. Мошин вагони бародаро, мошин азон мекунем, хушрӯ нигоҳ кунед. Ҳатте лайк мезанем бародаро, видео поделиться мекунем, чӣ мошин дака бошад, дар комментарий нависед, ҳатман маълумот медиҳем. Ҳолати баллону дискаш марҳамат. Ҳолати салону бинем бародаро. Чор электропакет, мультирул, коробкаш автомат, салонош кожаный салон бародаро, монитор, стартом додааст, клип даст, обогрев сиденья, охлаждение сиденья бародаро, бо обогрев рулашам будааст бародаро. Пробегаш 108 ҳазор будааст. Кам гаштаги бародаро. Ҳолати салонша бинед. Салона беҳад тоза бародаро. Техосмотр, утилизация шахсайне. Техосмотр, утилизация яксола бародаро. Нархши 117 ҳазор сомон касян. Мошин боз савдо мешавад. Рақамҳои телефон барои маълумот 92 908 00 18 98 784 00 18. Харидоро бошад, ба ин номро занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Марҳамат бародаро. Ина бародаро, марҳамат Мерседес 210 кузов. Сола 99, мотораш чанд гуфтед? Се ду. 32 бародаро. Газаш ҳайме? Аҳа, газ, бензин. Мошин газ, бензин дора бародаро. Ина мошин азор мекунем, хушрӯ нигоҳ кунед. Ҳолати баллону дискаш марҳамат бародаро. Ина ҳолати салонша бинед бародаро. Сиденьош лифт будааст, память сиденье, коробкаш автомат, салонош кожаный салон, алькантара будааст. Пробега 286 ҳазор, чорта электропакет, короче, полный наворда бибинед. Ҳолати қафош. Гуфтам. Техосмотр, утилизация ҳамаш ҳамина? Техосмотр, утилизация, тонировкашам ҳаста? Ҳаст. Бародаро. Хелро бошад, нарх шамси 95 савдо мешавад. 95 ҳазор сомон гуфтасиам, мошин савдо мешавад бародаро. Рақамҳои телефон барои маълумот 988 92 09 29. Хелро бошад, ба ин номро занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Марҳамат бародаро. Ина бародаро, марҳамат ВАЗ 21 07. Соат 96, мотори 03 бародаро. Мошин азо мекунем, хушрӯ нигоҳ кунед. Яхте лайк мезанем бародаро, видео поделиться мекунем, чӣ мошин дак бошад, дар комментарий менависем, мо ҳатман ба навор мегирем. Рафтем бародаро. Ҳолати баллонош нав бародаро. Ҳолати салоноша бинем бародаро. Коробка механика. Ҳолати салонаш. Монитор. Рулошам чихе спортивный зиги намедонам чихе. Документош бародаро то моҳи май будаст. Тонировка, техосмотр, утилизация. Ютуб ако. Ҳозир як ҳозир съёмка гирам. Ина бародаро нархша 28 ҳазор сид не? 28 ҳазор сомон гуфтасиам, мошин боз савдо мешавад бародаро. Ина. Рақамҳои телефон барои маълумот 110 90 51 51. Харидоро бошад, ба ин номро занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Марҳамат бародаро. Ина бародаро марҳамат Opel Duty. Солаш 96, мотораш 1.8. Якаш Экотека, Экотек мошин газ, бензин дора бародаро. Мошин арзон мекунам, хушро нигоҳ кунед. Ҳолати баллону дискай марҳамат бародаро. Ҳолати салонай бародаро марҳамат. Коробкаш автомат даст бародаро, магнитофон. Пробегай 237 ҳазор, салонош латта чӣ киштиги. Ин ҳолати салонай бародаро. Техосмотр, утилизация бародаро. Техосмотр 10 моҳ, 10 моҳ мондагӣ. Тонировкаш 6 моҳ, ҳамихе? Ҳамихе. Нархша 40 ҳазор сомон гуфтасиам, мошин боз савдо мешавад бародаро. Рақамҳои телефон барои маълумот 92 670 43 33. Ина бародаро харидор бошад, ба ин номро занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Марҳамат бародаро. Ина бародаро марҳамат ВАЗ 2107. Якте лайк мезанем бародаро, видео поделиться мекунем. Рафтем бародаро. Солай 97, мотораш 06. На чорта баллонаш нав бародаро. Ҳолати салонаш бародаро. Коробкаш механика, магнитофон, салонош. Техосмотр, утилизация дора бародаро. Нархаш бародаро, нархша 28 ҳазор сомон гуфтасиам, мошин боз савдо мешавад. Рақамҳои телефон барои маълумот 92 92 735 735 47 57. 47 57. Харидор бошад, ба ин номро занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Марҳамат бародаро.